Надо позвонить ему. Артур, идем. Артур, идем. Спасибо. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбон боша, бародарони меҳрубон. Алҳамдулиллоҳ, ба хости Парвардигор ва дастгирии шумо чанд сум ҷамъ шид, ака? Нахе, нахем, дуруст кашидам. 522 ҳазор ба шида. Иншоалло, сбор ш мекунем. Видеора мумкин пага партом. Ин видеое ки ҳозир карда истодам, ин рақамҳои 93 93 мебинед, ҳиҷомаамонай, ки мақсад дар метрои Лублино кор кардастем, иншоалло. Ва 16 73 ҳаҷи умра. Бачаҳо, барои чи ман ду номра ҳозир мемонам? Ба хотире ки ҳамёра путать мене. Ба 93 93 занг мезанӣ, ака, ҳаҷ. Ҳамин 16 73, ки наиҷа Ҳасан нависаги, ҳаҷ умра акамай, бародармай. Алҳамдулилло, ки ба хости Худо мо ҳамин ташкил кардан ҳамин ҳаҷи умрана мо рекламашо мекунем. Фақат ҳаҷи умра ҳамия занг бизанед. Аи 93 93 ҳиҷомаи мо, ки ҳаррӯза ба ҳамаи хизматрасонӣ, иншаалло, яъне ки фитобочка, мисол мегирем, фитобочка, душ, ҳамаи хизматрасонӣ чиай 2000, иншаалло, бо номнависӣ мекунем. Хуб, хуб, дӯстони азиз, нархи навои ҳаҷи умра ҳазор бо 150 доллар дига бо арзонш кардем, 1500 доллар ба хурду хӯрок, роҳбалад, хизматрасонӣ, гостиницаҳо. Иншоалло, аз Москва Домодедово мепарем рӯзи 21-уми числа. 1300 доллар бе хурду хӯрок, 1300 доллар бе хӯрок. Яъне ки мо чӣ кораш кардем? Арзон кардем, 150 доллар. Хуб, масъалаи доруҳо, ҳиҷома, хизматрасонӣ, иншоалло, метавонед занг бизанед ба 93 93, ине 16 73, ин номри ҳаҷи умра. Ва, дӯстони азиз, чорним тумини тозае, ки мегуфтем, гуфти гапу оригинал, боварӣ камера резондем, тоза ин чор тумин 100 грамма ва 250 грамма дорем. Метавонед занг бизанед ба боварӣ, иншоалло. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, тоза ҳаст. Хуб, Худованд шин додарак, ҳозир видеош мекунем, иншоалло. 522 ҳазор дига ҷамъ шида, иншоалло, 700 ҳазор дига мо иншоалло ҷамъ мекунем, добиваться мекунем. Бародар чӣ бирава, Ҳиндустон шура кунем, то ҳамо ородаша бирава, тоза кунад. Худованд ҳифз кунад. Хоҳиш мекунам, видеора паҳн кунед. Хуб, бибинед, ки мо, алҳамдулиллоҳ, то охира видеора тамошо кунед, ба хотире ки акаҳо хеле нисбати спортсментҳо, нисбати ватандӯстӣ, нисбати мақсад ҳама тарафа бачаҳои ёш насиҳатҳои хуб кардан. Тамошо кунед, Самандар, ҳамаи спортсментҳо. Худо нигаҳдор аст. Брат, бигирем мо дӯстии моро бинем, сарҷамъи моро бинем. Шумо ҳам бояд ҳамхел давом додан гиред. Ин кор агар аймбайн бирава, оянда нест. Вақт саат уже дер шидаге. Ҳамин моврада фикр кунем, окей? Дар проблемаотон, дар хирсандиотон ҳама шумо бояд якҷоя бошед. Ина аниф тӯй доштаед як моҳ пас, ҳамин масъала. Да. Москвада? Бале. Даво. Буиҷади интернетот созай, ватсапот созай. Сарҷам кардан мардум. Дуруст, сарҷам дуруст. Председателя каломи студентҳо. Ям як касе кадом шаҳре ки рафтӣ мешем, пурсем, ҳар як шаҳр аз бародарое ки метавон қабул кунанд, ёрдам кунанд, дастгирӣ кунанд. Як бародар доштем, Нозидинбой, 4 рӯз пеш ҷаноза кардем, селиш кардем, рафт ва се оила буд, 13-та кӯдак. Як қироат мекардем дар ҳаққаш. Солҳо омадага калоно всегда рулят. Розӣ шумо? Гарчанде ки баъзе ҷавоне ҳастае, ки ай калон зудтарай, масъалаи илм, масъалаи донишда зудтарай, не ки чӣ кор мекунад? Ӯра ислом водорш мекунад, ки то ки чӣ кор кунад? Подчиняться кунад. Мисол ёдӣ мегирем, чорта саҳобае, ки ҳама приближённый Пайғамбар саллаллоҳу салам дардам. Шумо тасаввур кунед, ки чӣ хеле буданд. Абубакр гӯш мекард, то охира гӯш мекард ва як положительный ответ медод. Умар ҳаме ки гапа мефаҳмид, ҳоли товайша нарафта, шапалоқ кард мезад. Ҳатто ҳадис аст ки Абу Ҳурайра шапалоқ кард, бисёр як одами бай. Усмона агар рӯз боша мегуфтан, шаба мегуфт шумо гап шумо. Ҳатто Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам як бор вақте ки Абубакр Умар домад поша накашид, Усмон домад поша кашид. Гуфтан чӣ ба хеле кардӣ? Гуфт барои ҳамин ки не, айб малоико шаҳр мекунад. Ё ки Ҳазрати Али хеле ба истилоҳи имрӯза дар дар як. Як бор Ҳазрати Алиро як савол мекунад. Мегӯяд ҷуд аз замонҳои мегӯяд Абубакр, Умар, Усмон ҳама соз буда, ки ҳамин замони ту расид, ими ҳама ихтилофот дар замони ту омад. Ответ бинед хеле. Мегӯяд вақте ки умо править мекарданд, ина хеле подчинённиҳо доштанд. Ина хеле дебило шумо мада ғалтидем. Если ответ настолько достойный, да. Барои ҳамин ситуатсияда мо нашем, мо дар ҳамин ситуатсия наем, чӣ кор кунем бояд? Калонҳоро гӯш кунем. Туғри мо ҷавонмарду ҷавонмардӣ биёмӯзи мардони ҷаҳонро биёмӯз, як ҷаҳон маъне дорад. Агар маънеро мо агар чуқуртар бидурем, дарк кунем. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд ки ҳар касе ки агар заифай, масалан ягон вай карда наметавонад, мегӯяд ки дар илм пешравӣ карда наметавонад, мегӯяд ҳадди ақал ду ҳадис арзо карда метавонад ва дар зиндагӣ мегӯяд кадоме ду ҳадиса ду практика кунад, омӯхт, практика карданро ва ду нафари дигарро бо ҳамида омӯхт. Ба фикр ки кор қин нест, баробари 60 сол ибодати бесперерывный. 60 сол шумо тасаввур кунед ки як рӯза шумо 20 дақиқа намоз мехонед, ҷамъ 20 дақиқа, 60 сол чанд қадр шавад? Яъне ки чанд сад сол умр дар кора ки бояд 60 сол шавад. Ира бинед ки чанд қадар афзалият дорад. Барои ҳамин даже ҳамун спортсменоро гап зада омадем, як гапи зур буд. Бачаҳоро ташвиқ кардан дар кора ки илмда дода шаванд, первый очередь. Даже спортсмен бояд илм дошта бошад. Ҳамин трэш talk ам як части бозӣ, если ты не интересный, хотя ты вай намекунад, тоғри? Ҳаминам бояд солим бошад. Бигзор гапҳо ягон хел грубый бошад, не ки гапҳои қувватпеш бошад. Не ки матра фалон мекунем, исмадон мекунем, хел мекунем, хел мекунем, ҳеҷ чизо набошад. Барои чӣ? Барои ки насли аст, ира мебинад. Мегӯяд сухан гар ҷон набошад, чаро мурда хомӯш аст? Фарқияти мо мурда суханай ва ӯ на подсознательный уровне вай действовать мекунад. Если ҳар як коре ки шумо мекунед, представляете ки як рӯз на як рӯз замоне мешавад ки ма территориально дар Испачак зиндагӣ мекунам. Қазоқон инами ӯ парера мегзари қазоқон. Дар ҳаётам дар масҷиди қазоқон намоз хондаги нест. Ҳаётам. Барои ки масҷиди Мехкалон дар пешмон, агар кадом Душанберо донад онҷо. Ҳамин қадар Домул Абдураҳима таъриф мекард, ягон бор ҳамон одама ман вай кардаги нестам, дар живой иштирок кардаги нестам. Хайча зарурат надорад. Як бор живой дидаги мешавад. Лекин вақте ки омаду, вақте ки даст ба илм задам, вай кардам, ҳамин чи записи ки дорам, ҳамаша тамошо кардам. Ира бинед, дар ҳамон ҷо зиндагӣ карда, мегӯяд горького не попробуешь, сладкого не почувствуешь. Вақте ки муҳтоҷ шидӣ ба ҳамон бавже кофтукода мезанӣ, баъд мисли ҳамин ҳазрат ӯ параи раҳ да буд, ки ман инаи параи раҳ интихоб кардам. Чун як бор нарафтам. Мегӯяд ки агар шумо як нияти нек кунед, нияти нектон уже як савобтон метавад. Агар кардеша 10 савоб, 11 савоб аллакай шумо доред. Ки агар Сарварҷон туй дорам, мерам хонаашда ёрдам мекунам. Ният кардӣ, иннамал аъмала бинният, амалҳои шумо рӯи ниятотон баҳо дода мешавад. Ният кардӣ, як савоб гирифтӣ, рафтӣ кардӣ, гирифтӣ. Аллакай нигоҳ кун, Сарвара мерам, пага мезанам. Нияти бад кардӣ, гуноҳ нанавис, худо кардиш як гуноҳ. Мегӯяд ки 100 бор бадӣ кардӣ, як бор шармат наёмад, неки чӣ бадӣ дошт ки як бор накардӣ? Фарёд ки умр рафт бе, фарёд ки умр рафт бар беҳуда, ҳам луқма ҳарому нафас олуда, фармудаи нокарда сияҳрӯям кард, фарёд зи кардаҳои нофармуда. Ира агар шумо бачаҳо таҳлил кунед, Худованд дар Қуръон як калимаро бисёр истифода мебарад, агар касе ятафаккарун, ба забони русӣ размышляющий, ба забони тоҷикӣ мегӯяд одами мушоҳидакор мегӯяд. Худованд як қиссаро вақте ки дар Қуръон нақл мекунад, мегӯяд ин қисса барои ӯ одамое ки чикор мекунанд, мушоҳидакоранд, ятафаккарун. То есть автоматически ислом моро чикор мекунад? Обязать мекунад ки мо чикор кунем? Тафаккур дошта бошем, ӯро развивать кунем ва сбалансировать кунем. Агар ба забони оддӣ бигем, сбалансировать кунем. Барои чӣ? Барои ки ислом худаш дини чӣ? Мувозинат, дини баланс, дини мувозинат. Барои ҳамин ягон нофаҳмиё мешава, ягон чӣ мешава, ҳатман ай каломо пурсед. Мабодо ягон калом агар шуморо ягон як сура дорад, Ан-Наҳл, замбур. Фикр намекунед чува именно замбур? Олимо мегӯянд ки системаи давлатдориро ай замбур биомӯзед. Як тарафа чината мекунад, як тарафа чината мекунад замбур. Агар ягон кас як тарафа чината мекунад, ҳама як тарафа гӯш мекунед. Ҳамин тӯдаи замбура як ҷо бурдан чида мебаранд, ҳамон дура мешавад. Замбур ҳам хел мебинад, демографически состояние ҳам мебинад ки чанд қадар баланс, баланс чанд қадар, ҳамон қадар тухм мемонад. Дар даҳани дориш чие? Осмон дорад, граница дорад, намемонад. Вале калимаи тунеядец аст, хуб аз забони русӣ, ин ҳамон ҷо дар ҳаст. Мо одаме ки бекорхӯҷа просто меоянд асал мехӯранд, дигар намемонад ҷо. Ҳамҷо хулоса кардам дар кор ки чуба именно Худованд именно замбура целая глава як дараҷаи калона бахшид барои дигар кор шӯхӣ нест. Барои агар мушкилӣ бигем, агар ягон мушкилоте дар зиндагитон мешавад, нигоҳ кунед чӣ хелайда як чизи муҳимай мегӯяд ки Худованд мегӯяд ки лақад халақна линсана фи кабад. Бачаҳо мутаваҷҷеҳ бошед. Лақад халақна линсана фи кабад. Мо одамиро, калимаи моро Худованд истифода мебарад. Бо фикр накунед ки мо малоикаҳо. Худованд калимаи моро барои чӣ истифода мебарад? Ба хотире ки дар забони арабӣ вақте ки дань уважение як одам ба як ҳамро мо гуфта намекунад. Королева, королева мегӯяд мо мекунад. Дар назар барад худ чӣ? Дань уважение. Худованд мегӯяд ки мо одамиро офаридем дар мушкилӣ. Баъзе олимо гуфтанд ки ҳамин одам ахча соз кардан қин буд, ҳамин сохтани одам қин буд. Дигар олимо гуфтанд ки не, Худованд чизеро мегӯяд шав мешавад. Ояти Қуръон Худованд чизеро ки мехоҳад мегӯяд шав мешавад. Не, структураи зиндагии инсона Худованд чикор кард? Мушкил кард. Ин бисёр чизи муҳим аст. Дигар оята бина чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки рӯзои хубию бадитона чикор мекунед? Хел нест ки як умр хубию бадӣ, як умр хубӣ шавад ё як умр бадӣ шавад. Чередовать мекунем рӯзои хубию бадитона. Дигар оята мегӯяд, мегӯяд ла юкаллифу ллоҳа нафса илла вусъаҳа. Мегӯяд ягон бандаша, оли мо ки мусулмонем, ягон бандара фарқ надорад, ча ай қувватша дида мусибатша болои сараш бисёр намерад. Агар ҳатто дар як ҳама хештаворотон бимирад, ҳамаш ин ҳикмат дорад. Як Худо гар ба ҳикматаш бибандад даре, раҳматаш кушояд дари дигаре. Розием? Ҳатто агар мегӯяд Худованд мегӯяд ҳамун рӯз ҳамаи хештаворотон як рӯз дар бимирад, чени қувваттон намекунад. Барои чӣ? Барои ки агар ай қуввати дида, ай қуввати шуморо дида болотар бошад, функсияи милосердияи Худованд гум мешавад. Аммо яқин имон дорем ки Худованд милосерд, Худованди бахшонанда, меҳрубон. Меҳрубонии Худованд гум мешавад агар мо ғалат дидем. Дигар оятро чӣ мегӯяд? Инналлоҳа маъас-собирин. Кадоме мегӯяд сабркунанда, Худованд қатъӣ шавад. Хуб, представьте ки мегӯяд акай ҳамин Путин, вале бо ягон шайхҳои араб ҳамон ҳамин Путин агар ҳамин шуморо ҳамин дар телефон дастша мегӯяд публично мегӯяд ки от души гӯяд тебе зелёный светофор, просто ҳамин гапро мегӯяд. Ман бовар дорам ки одам ғурур дорад, қатъи анча-манча одамо дига салом ҳам накунед. Может салом мекунед, ки шумо метавонед ки қатъи ҳам сабияни дор метавонед салом накунед. Агар шумо представьте ки король королей, шоҳи шоҳон қатъи шумо бошад. Мо одамиро офаридем ба мушкилӣ, ягон мушкилӣ ай қуввати шуморо зиёд нест. Сабр мекунӣ, Худованд қатъита. Анаки бо вести Худованда бинем чӣ мегӯяд. Фа инна маъал усри юсра, инна маъал усри юсра. Калимаи фа иннаро мегӯяд гарантированно мегӯяд. Мегӯяд 100% ку ҳамон одам ахирш боварӣ дора мегӯяд ки акас мегӯяд фа инна, калимаи фа инна 100% шуморо гарантия мекунад баъди ҳар як мушкили осоне, баъди ҳар як мушкили осоне. Ҳатто мурдан бинед Худованд чӣ қадар ҷой мезанад. 10 сол касали қанди ҷога ва ҷомаи мурдан сабук кард. Мурдан сабук сабук мешавад. Барои ҳар як чизе ки дар зиндагӣ бисёр ҳамин ман мебинам одамо ғалат фикр мекунанд, асоби одамое ки надоранд баъзеи илмҳо надоранд, фақат ҳамин ягон проблема мешавад, мегӯяд эх Худованд ҳаққи хоста мебошад. Худованд як функсия дорад ки всезнающий, ҳама чиро медонад Худованд. Ин яке аз қудратҳои Худо аст. Лекин ин маъноеро надорад ки Худованд ҳаминро мехоста барои ту. Испытание мешавад, лекин ин маъноеро надорад ки Худованд ҳаминро мехоста. Агар ки Худованд ҳаминро мехост, шумо пага ҳаққи даъво кунӣ пайдо мекардед. Инҷа як грани нозук аст, ира бояд одам сабразид кунад, фаҳма ва дар зиндагиаш ира истифода бояд барад. Ягон чи беҳикмат нест дар дунё, ягон чи так просто нест. Ва шумо представить кунед ки агар шумо имон дошта бошед ки беҳтарин махлуқ шумоед, шумо уже выигрышдед. Як олим мегӯяд ки агар ки шумо ягон вақт зиқ шидем, мегӯяд ки ман дар ҳамин дунё ягон кас даркор нестам, мегӯяд шумо медонед ки чанд антитела доред шумо дар дарунтон. Одам дар дарунаш чанд миллион антитела дорад ки любой секунда тайёрам барои шумо бумрад. Антитела функсияи асосии антитела чи? Мубориза бурдан дар ҳамон ҷонвора аст. Мегӯяд агар шумо фикр кунед ки ҳамин дунё дар шумо ягон кас даркор нест, ҳамон антитела чанд миллиардам любой секунд барои шумо тайёрам мурдан. Ҳикмат чӣ? Барои ҳамин проблемо ҳамаш бародари мо дастшто шавад. Проблемо ҳамаш зароа. Ӯра чӣ кор кардан дар кора? Ба сари баланд паси сар кардан дар кора. Паси сар кардан шуморо осон кай мешавад? Вақте ки шумо каломоро гӯш мекунед. Биё эй беадаб худро адаб кун, мусулмонзодаи дарди насаб. Машав ба умеди пулу молу пӯш, ки ин дунё ҳамчун ту бисёр парварда куш. Агар ҷаннат равирав дар раҳи рост, ба чап моил машав ки дӯзах рост. Бовар дорам ки камам бошад, фаҳмон мекунам. Ин каломоро ҳурмат кунед, бовар кунед, ман якум рӯза ҳамин заочно якдигарро мешинохтем, яке ҳамин нашинос шудем. Дигапо як ғизои маънавӣ гирифтем. Ғизои маънавӣ ай ғизоро зудтар аст. Агар кадоме хондагӣ бошад, медонад ғизои маънавӣ зудтар аст. Барои ки ин агар ҳал мешавад, ғизои маънавӣ то мурдан фақат ва бо дар ӯ дунё дар кор мешавад. Барои ҳамин имрӯз ин бародаро, ин акаи Фаррух, мо чисто случайно шинос шудем. Вот фикр мекунем, ки на самом деле не случайно. Это не случайность. Акаи Далер, бисёр бародаро, Баҳриддин, яке ман бовар кунед, ман тамошо мекунам, вай мекунам, настолько одам преданный кори худ шуда, настолько мехоҳад ки гуфти гапҳо ҳамон бародарош соҳиби ягон чӣ шавад. Ҳатто даже як интервюша дидам, баъзе лигора мегӯяд ки охай мефаҳмем ҳамин халқкор намешавад, мефаҳмем ҳамиша хайр, охай ақлан чен ягон наметиш мақсад на. Баъд масъалаи ман гуфтам ки агар трештоктон агар бай бошад, олимо ба ду назар шумо фикр накунед ки мегӯянд ки ҳамаи олимо ҷумҳур мегӯянд ки ҳаром аст, макрӯҳш мешуморанд баъзе мегӯянд хай зарурат нест. Лекин агар глобально фикр кунӣ, мир болеет этим, мир касалии ҳамин аст, ҳаминро дорад. Ҳабашиёе ки вақте ки дар замони Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам машқ мекарданд, якдигарро хеле шамшертои чӯби хат мезаданд, сарошон мекафид. Мегуфт лучи ту маро бизан, ту бародари ман, ман медонам ки ту барои қавӣ кардани иродаи ман мехоҳӣ сари ман кафид. Мегӯяд лучи айдасти ту бикафа сари ман, чем шамшерти душман маро бикашад. Як ҷаҳон маънӣ дорад. Ин маъноро надорад, ки мо зинзаика кофтестем, ки шумо ин корро бояд кунед, ки агар бо дар дуруни ҳамин ва ё ниятотон ки бошад, ки мард мисол чиқарда, боз ба воситаи спорт як давлата муаррифӣ мекунем. Миллион одам ай пишти шумо гуфти гапҳо вай мекунад, гордость мегирад. Фахри миллатам. Конечно. Як агар шумо бидонед, яҳудиё як кабалист вай доранд, як доранд, як ранги сӯи шумо як кабалисто доранд, як аҷоиб доранд. Телевизор тамошо намекунад, тамошо намекунад. Баъд ҳамин як ҳамин зуруш омадаст ва мегӯяд, чи математика 700 миллион. Чӣ вақт тамошо мекунад? Ҳайрон мешавам, чи ту мақсад ки одами рӯҳонӣ чи хеле гапо гап мезанӣ? Охи мегӯяд, ки ин мо мегӯям як кабала, ҳамин дунёро гапо правил мекунад. Охи ҳамин мақсади мо чие? Одаморо хирсанд кардан. Охир ҳамин мегӯяд, инҷа чанд ҳазор одам бо чанд миллион одам дига ман хирсандам. Агар кадоми ҳамин балет кунад, эмоциональное состояние одаморо соз мекунад, душевное состояние. Вақте ки шумо меоед, ки даёд масалан Самандар акай давлат хеле чӯйди дасташ, вақте ки ҳамон вай шид, мо дар онҷа будем, як хоб бовар кунед, хоб не, ҳамин дилому қариб айкор муда ака дар бари даста чӣ шид. Ҳамин хиёл кардам, ки ҳамин ҳамин як додар дорӣ, ки бо додар дори майла, бо як додаре дорӣ, ки сахт нағзиш мекунӣ, ки дила дар мекунад, ко ҳамон хелада. Барои чӣ? Барои ки як миллата муаррифӣ мекунад, як миллата, яъне миллате ки ин қадар олимо дорад, ин қадар чӣ дорад, мардак муаррифӣ мекунад ба ҳамин соҳаи худаш. Барои ҳамин агар спортсменам бо агар майлу рағбат ба хондан пайдо кунад, бовар кунед, ҳамун вақте ки ҳамун доираи тафаккуртон дигар мешавад, бовар кунед, ҳамун боётонам дигар хел мешавад, уже инстинкти самосохранениятон дигар хел кор мекунад, минимизировать шумо постоянно дар дуруни сангтон мекунад, план А, план Б, фалон бесмадон, ҳамаи секунд минут дар дуруни сангто вай мешавад. Ва вақте ки ин чизо набошад, шумо мекунад говзур. Ақл бисёр як неъмати хуба. Дуо мекунем, ки Худованд и ақла ҳамин бародаро ҳамин ҷавоб кардем, ҳама насиб гузаронем, то ки правильно дар зиндагитон истифода баред, падару модаротонро хурсанд кунед, миллата хурсанд кунед ва номбардори ҳамун ҷавонмардое ки ҷон доданд, то ки мо зинда мондем, этноси мо зинда монд. Шумо медонед, ҳамун территорияи Тоҷикистон, Афғонистон як умр 120 сол фақат уҷа ҷанг буд. Барои этноси мо зинда монд, бисёр одамо қурбонӣ шидаем, аслан деле. Ба хотири ҳамо, ба хотири оно одамое ки баъди шумо меоянд, мо ҳамин рӯз ҳастем иҷада. Бояд чӣ кор кунем? Мегӯяд, чунин аст тариқи зиндагонӣ, ки пас аз мурданат зинда бимонӣ. Одам мурд, лекин номаш мемонад, амалҳош мемонад, корҳош мемонад. Шумо ягон речи бисёр хушук гап мезанед ва одам ҳамина мефаҳмад, лаззат мебарад, дар зиндагиш истифода мебарад. Представь, ки як умр ягон кас ҳамин мушкили қади рӯбарӯ шуд, мегӯяд, гӯш мекунад, хеле ман инра шинида будам, дар зиндагим истифода бурда будам, валлоҳе ки ҳамин хел кора омад, гӯз шуда. Одам совет мекунад, ҳатман он одаме ки шумо совет медиҳед, якумш ки шумо дар эътиқодмандед ва ӯрам шумо дар эътиқодмандед. Барои гапа бисёр намекунем, дидеса хоб доред. Бозам хуш омадед, акай Фарух. Мо бовар кардем, фикр кардем, ки мо дарди сар шудем барои шумо. Мегӯ мо ина сарҷам ва дар хизмати وآخر دعوة الحمد لله رب العالمين. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун, Аллоҳумма аҷурни фи мусибати ва ахлиф ли хайран минҳа. Ва мо аз худое бозгашт мо ба сӯи худо, худованд ҳамон мушкилие ки дар сари мост ба хубӣ табдилш бикун. Дуои муҳоҷира маётро надоред, дуои ҳазрати Мусо: рабби инни лима анзалта илайя мин хайрин фақир. Ҳар муҳоҷире ки агар ин дуоро накаш, ягон кортон дар роҳ намекунад. Ин афзалияти ин дуо дар чие? Афзалияти ин дуо дар оне ки ҳазрати Мусо ба яхе ривоятҳо ки 2 сол вақте ки ай Миср гирехта, ба Мидияка 2 сол омад, почоашаш пӯст партов, пойафзолш лах, почоашаш пӯст партов. Вақте ки дар Мидият омад, ҳеч кара намешинохт.